ассалому алайкум дӯстони азизам. субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен дӯстонам. имрӯз мо субҳона мекунем, баъдан рафта заказома гирифта мебиёрам. заказома овардам ай фаберлик. бо ай магазина ду чи харид кардам, ё ай чанд магазин шуд харид мекунем. ино ай фикс прайс харидем. вай каданем пончик каданем, хеле шоколад гирифтам. шоколади хушре барои пончик гирифтем. якта дигар шотка бачаам ки гиря карда ҳаминҷада ҳамин шотка гирифтем. гуфтем хайнаша барои муҳаммаҷон метем, айнаша ясмин да метем бозӣ мекунем духтари хай. бо якта дига ясмин барои худчанам хали барои планшет гирифт. ая ҳамина харин гуфта мада маъқул шудагия планшети мадаи боша намеғалта гуфта аҳамията гирифтем. и намедонам 199 буд. чанqa будем хел дарунаша бинем чхел мулоимаки хушрай планшет даи боша ғалтаам ё ҳичи намешад. чанд расветка буд, ҳамин расветкаш маъқул шуда. свети савзана аз мебина ясмин. барои ҳамин ҳамин гирифтак. боз ай магазини кораблик даромадем. кӯдакода киндер ятаи гирифтем шуна. ҳамасоем такечат додеми додасти муҳаммаҷон овардак. кай вақти магазин дароем ҳамун кораблик барои бачаҷонам хел мошинчаако мегирем. аввал 69 рубл будан як донаш, ҳозир 49 рубл шудагиян. арзон шудиян. карат харида будем 69 рубли, карат 49 рубли харидем. че мошинчаи калона бачаи ман хел мошинчаакои майдака наз мебинам, хеле бисёр дора. айнашин хел хайн бояд киндери дигаи духтарода гирифтем. якта сок инашини хали инаш ин мошинча хел мошинчоя хел наз мебинам. фақатам хали мошинча дасташкати гирифта мебара. инай карабли гирифтем. якта дига бон хел порошок гирифтам. порошокум рости тамом шудаги буд. гуфтам то ай фаберлик заказ кардана ина истифода барам. ба каталоги меомадаги баъд заказ мекунам. рости бисёр стирка мекунам. порошокум тез тамом мешад. беҳад бисёр стирка мекунем. бо якта дига намин хел вай насадка барои массаж гирифтем. магниткати сараш аз ман кушода мекунам. набинем чӣ хел хушрӯй. сарашам хел магнит дора. беҳад хушрӯм хел ором мекуна. барои массаж беҳад хушрӯй. ин оғози бошад ин коробка нишон метим. ин заказома ай заказора як клиент заказ кардаги будан. амина ҳозир кушода ба шумо нишон метиҳам. баъд мебарам клиента метиҳам иншалло. яктай намихали крем барои ҳам кухни, барои ванна, барои шкафои кухни ки рамин расия чихел бисёр вай буғ мешад. танои ами шкафо ҳамаш хели ранги руған паридаги борин. ҳамин кати губкада мегирим мешаки так тоза мекунам. беҳад хушрӯй. ман фақат ай ҳамин худам истифода мебарам. рости касе да бошад вай мекунам. савет метиҳам ки ҳамин гиред барои кухни, барои ҳамин кафели ванна беҳад хушрӯ. боз якта дига хеле сонсозашидни крем гирифтам. 50 градус SPF 50 дорад. якта ин бо заказ кардам. бо якта дига хел шампуни детский. ҳам шампун ҳам балзам дувавадном. инам беҳад хушрӯ. тавсия метиҳам духтаро. ҳамин чизое ки худам истифода мебарам дигародам тавсия метиҳам. ини духи аура беҳад духи хушрӯй. боаш мада маъқулай. аммо хешамон омада боша дид ай ин духи худа маъқул шуд. дута ҳамин заказ кардак. чхеле ки мебинем дута ини дуюмгиш ин дута заказ кард. боз ин хеле дезодорант ини духи ҳастай. ина худам доштам. ҳамина дида буш маъқул кард. иноям ҳамин заказ кардам. беҳад буш хушрӯяй.
боз анамин средства барои кухни, барои пилта, деки алюминий шудам ҳамин хел хушрӯяй табтоза хушрӯ мекуна. Инам ба шумо совет метим духтаро, кадоме ки барои деки алюминий хоҳен ҳамин хел средства барои шуштан беҳад чизи нағзай. این گل для душ беҳад инам хушрӯяй буш аҷоибот бӯя мехел зефирка мекуна. бо якта дига мехел спрей для тела. инам буш беҳад хушрӯяй. чем ай лаванда инаш маъқул шуд. ман ҳам лаванда дорум, ҳам хели роза. ин бештар маъқул. ин заказ карда гуфт ки ин мада бештар маъқул шуд. боз якта дига духи пуртужур. чӣ хеле ки гуфтам чизои худама дида маъқул кардам, баъд ҳамин чизои маъқул кардагишона заказ додем. бо якта мехел пуртужур заказ кардам. ина духтаро закази ҳамон клиентамон. имрӯз худо хоста боша бурда метиям. касоне ки барои заказ хоҳанд ҳатман барои мо нависанд. номера дар таги комментария мегузорам. номери ватсап мемонам. касоне ки хоҳишманд бошад барои кор кардан, барои заказ кардан нависем. мо ба шумо равон мекунем. дар куҷои бошед, дар кадом ҷои бошед, тоҷикистон, россия фарқ надорад, куҷоида бошед, мо заказотона роӣ мекунем. ҳамин хел духтаро, ин буд камтарак хариди мо аз чанд магазин. рости бисёр духтаро мода бовар дорам барои заказ кардан. ба ҳаматон раҳмат мегӯям ки ё рӯзе нест ки ман заказ роӣ накунам. раҳмат барои ҳаматон. духтаро, агар ки хоҳишманд, чӣ хеле гуфтам, хоҳишманди кор кардан бошед, ҳатман нависен. вақте ки ҳаракат карден, иншаллоҳ ки баракатча худованд метиҳад, зарплата мегиред. ман ҳар як заказе ки худам барои худам мекунам, ман зарплата мегирам. аз ҳамон зарплатаи ман минус мекунам, ё ман беҳад скидкаи арзон кати мегирам барои худам. шумо метавонед ки кор кунен, одам биёрен, борои фабрилектавар оборот бисёртар шавад, ҳамон қадар зарплата зиёдтар мешавад. духтаро, хоҳишмандо ҳатман нависен. ман номероя дар таги комментария мегузорам. духтаро, бинед чӣ хел ҳаво хушрӯ шуда, ҳаво гарм, ҳама дарахтҳо аллакай гул кардагиянд. рости беҳад ҳаво гарми хушрӯ шудагиай. саҳар борон буд, лекин ҳозир бошад офтоб гарм. ма камтарак барои обеда макарон кати падлиф тайёр кардам. кӯдаком нағз мебинанд макарон кати падлифа. бисёр хостанд ки мода макарон падлиф кунем. инам хеле духтаро, ман макарон шондам, камтарак падлиф кардам. акнун ҳамроҳи кӯдакон шита обед мекунем. ба ҳаматон иштиҳои таом, касоне ки хурда истодаанд, барои мо ҳам иштиҳои таом. хайр дӯстонам, дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон.